дар ноҳияи ҷайҳун ба ифтихори ҷавонони шуҷоъ ки бо амри дил барои адои хизмати ҳарбӣ ба сафи артиши миллӣ мепайванданд маросими тантанавии рӯзи даъватшаванда доир карда шуд. дар ин тадбири муҳим ки аз ҷониби комиссарияти ҳарбии ноҳия роҳандозӣ гардид, шумораи зиёди даъватшудагон аз комиссарияти ҳарбӣ то макони баргузории чорабинӣ бо шиори овезаҳо ва парчами давлатӣ роҳпаймоӣ намуданд ки мақсад аз таҳияи ин тадбири навро масъулин аз мақомоти маҳаллӣ як намуди таблиғ миёни ҷавонон арзёбӣ карданд. тантанаи ин рӯзи хотирмон барои ҳар як даъватшуда хело хотирмон оғоз гардида зери ливои ватан дар маркази ноҳия барпо шуд. баъди муносибат сокинону ҷавонон парчампарафшонӣ намуда ин маросимро боз ҳам шукӯҳ бахшиданд. сипас масъулин ба сухан баромада иброз намуданд ки сол то сол шумораи ҷавонони бо ихтиёри худ барои адои софдилонаи хизмат ба модар ватан муроҷиат мекунанд рӯ ба афзоиш ниҳода, ҳамчун фарзандони муҳофизи диёр якдилона ба ҷузу томҳои вазорати мудофиа ва дигар мақомотҳои қудративу низомии кишвар сафарбар мегарданд. кормандони комиссарияти ҳарбии ноҳияи ҷайҳун бо мақсади фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфармондаи олии қоями мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон камар ҳиммат баста нақшаи даъвати тирамоҳи соли 2021ро пеш аз муҳлат бо сари баранд иҷро менамоем. дар симои ҳар даъватшавандае ки имрӯз барои адои хизмати ҳарбӣ дар ин майдони бошукӯҳ ҷамъ омаданд, доштани меҳру муҳаббат ва содиқ будан ба халқу ватан мушоҳида карда мешуд. ба ҷавононе ки хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон вазифа ва қарзи шаҳрвандии худ дониста озими адои хизмати ҳарбӣ шуданд, барои ин тасмими ҷавонмардиашон насли калонсол изҳори сипос намуданд. ба ин ҷавонон ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат курси ронандагиро хатм намуданд, пеш аз ба хизмати ҳарбӣ рафтан шаҳодатномаҳои ронандагиашон тақдим карда шуд. бо боварӣ иброз гардид ки ҷавононе ки саф оростанд дар қалби худ меҳри ватан модар ва ҳифзу ҳимояи меҳанро ҷой дода бо амри виҷдон ва ҳидояти волидайни худ ба комиссарияти ҳарбӣ омаданд. зикр гардид ки имрӯз ҷавонони ноҳияи ҷайҳун низ дар баробари фарзандони шуҷои ватан дар таъмини сулҳу субот ва ҳимояи марзу буми кишвар саҳми назаррас доранд. онҳо дар ҷузу томҳои артиши миллӣ сарбаландона хизмат намуда аз мактаби бузурги матонат ва ҷавонмардӣ сабақ меомӯзанд. имрӯз ба гуселонидани писарам омадам, ҳарчанд ки ӯ 4 сол мактаби олиро хонда бо сари баланд омадааст. мехоҳам ки писарам боз ба сари баланд аз хизмати модар ватан гардад. ба ӯ сабр мехоҳам, таъаммул мехоҳам ва бисёр худамро модари хушбахт ҳис мекунам ки чунин фарзанд зодаам. албатта вақте модар писар ба фарзанд меорад, орзу мекунад кай ӯ гап занад, кай ӯ роҳ гардад. ана имрӯз модари хушбахттаринам, чунки писарамро ба хизмати модар ватан мегуселонам ва дигарон модарон сабр мехоҳам ки онҳо ҳам писаронашонро ҳамин хел бо сари баланд ба хизмат гусел кунанд. дӯст доштани ватан аз гӯшаи эмон аст. хеле ки гуфтааст пешвои муаззами миллат эмомалӣ раҳмон. мо сипоҳи туем эй ватан, эй ватан, додхоҳи туем эй ватан, эй ватан, душманат эй ватан беватан мешавад, пираҳан дар тани ӯ кафан мешавад. баъди хатми донишгоҳи давлатии бохтар ба номи хусрав факултети сиёсат ва идораи давлатӣ ба хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дохил шуда барои ҳифзи ҳар як порчаи ин сарзамин қарзи шаҳрвандии худро адо намуда ба ватан содиқона хизмат менамоям. хеле ки шоир мегӯяд ҳақ дар ватанам сулҳу амонӣ бошад, шодиву умеди зиндагонӣ бошад, аз кулфату ғам дигар набинад модар, ҳам базму нишоди шодмонӣ бошад. воқеан ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар фарди ватандӯст мебошад. имрӯз як қатор ҷавонони ноҳияи ҷайҳун ки дар мактаби ронандагии ноҳия муддати 3 моҳ таҳсил намуданд, имрӯз соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ бо маблағгузории мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи ҷайҳун гаштанд ва ихтиёран сафарбар мегарданд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон. дар рӯзи аввали даъват бошад, нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аллакай 50% иҷро гардид. боқимонда нақша бошад то 10 октябри соли ҷорӣ 100% нақша иҷро мегардад. ҷавонони худогоҳу худшинос, меҳандӯсту ватандӯсти ноҳияи ҷайҳун имрӯз сиёсати пешгирифтаи музеи роҳбарияти олии сиёсии кишварро дастгирӣ намуда
اختیاران به کمیسریت حربی ناحیه جیهون حاضر شده ایستادند که رفته مرز و بوم خش را حمایت می‌نمایند. از جانب مدران نواسکران مراسم نانگزان به جا آورده شد. با همین ترتیب به افتخار دعوت شدگان و جوانان شجاع وطن اهل هنر سرود و آهنگ‌های جذاب ترنمگر وطن و یکدلی را پیشکش نمودند. باید گفت که مراسم گسیل دعوت شدگان به جزو تام‌های مسلح جمهوری تاجیکستان بعد گذشتن نواسکران از کمیسیای تیبی به انجام رسیده با دعای نیک والدین ایشان رهسپار به مرکز ولایت گشتند. منچری جمعخان، محمد شریف تیمور، ناحیه جیهون، جهان نما.